салому дуруд дӯстони азиз, шабатон бахайр бошад. Ҳамакнун мо дар майдони марказии шаҳри Душанбе қарор дорем. баъди чанд лаҳза дастаи Истиқлол бо дастаи Алнаср вориди ин варзишгоҳ мешавад ва як бозии хуби моро интизор аст. натиҷа чӣ гуна ба анҷом мерасад, мо инро аз шумо пурсонем ва натиҷаро дар шаҳр дар ҳамин видео мехоҳем ки аз шумо бинем ва охири бозиро мо мунтазир мешавем. дӯстони азиз, инак фарҷоми бозӣ ва дастаи Истиқлол бо дастаи Алнаср Арабистони Саудӣ бо ҳисоби 1-1 ба мусовӣ расид. мо аз ин натиҷа албатта қонеъ ҳастем ва дастае ки 25 маротиба аз назари молиявӣ ба Истиқлол болотар аст, афзалият дорад, ҳамоно дар ин бозӣ ҳам ба мусовӣ расид. мо метавонем ҳамоно Тоҷикистон ба пеш.